Yo,
Докторяки модные, зато природные, модные, старомодный. Докторяки модные, зато природные. Шик-шик, баба, шик-шик. Акай дон жуан. Ҳамун суруда ки намона насиб боша. Сабр кардем барои ҷои наздики шуруд карда боша насиб боша. Ҳеч та. Буги уҷара гӯсто. ман ҷои даромад ша гуфтесам ки аиҷ медоида. Зинда бошанд дӯстон азиз. Лайтвей компания чиста барои шумо муҳоҷиро халқи тоҷик як ширкати калон ки дар Федератсияи Россия шаҳри Красноярский край чиста барои шумо як бародари мо дар ин фирма тасмим гирифтае ки ҳама муҳоҷирои тоҷика бародарои ки тоҷика чи дар Тоҷикистонан чи дар Федератсияи Россиян ҷамъ биёраву кор ба дараҷаи олиш ҷои хоб хурду хуроб марама дар ин рақамҳо занг занед чиста барои шумо ҳамчун дастгирӣ ҳамчун хайрхоҳона ҳамин бародар ба шумо мехоҳад ки кӯмак кунад ва ногуфтанамонад ки барои ҷамъ шудани халқи тоҷик барои хурсандии шербачаҳои тоҷик ки дар ғарибӣ ҳастанд як бозии бурднокай чиста барои шумо ин бозии бурднок ма гуфта ира дар назар дорам ки мисол 100 кас ҷамъ мешем пул ҷамъ мекунем як бародар бурд мекунад барои ҳамин қад бозии бурднокай касое ки хоҳиш доранд маравад анами рақамҳода занг бизананд анами рақамҳо ватсап дорад маълумоти пуррара дастрас кунанд дар ин бозии бурдноки мо 3150 дона билет ва ногуфта намонад ки дар конвертҳои мо 30 дона ҳазор сомонаи тоҷикӣ аст ва 50,000 рубла 3 дона 100,000 рубла 2 дона 100 дона 5,000 рубла ва 50 дона 10,000 рубла ҳаст ва ногуфта намонад ки касе ки аз ҳама билет зиёд мехарад $1,000 амрикоӣ ба ӯ тӯҳфа карда мешавад касе ки дар ҷои дуюм мешавад дуюм одам билет яъне бисёр мехарад $500 амрикоӣ тӯҳфа карда мешавад ва касе ки 10 дона билет мехарад 1 дона билет тӯҳфа карда мешавад шитобед то дер намонед ҳаракат кунед ки то соли нав соҳиби автомобил шавед аллакай бозии мо рафта истодааст марамад дар ҳамин рақамҳо занг занеду иштирок намоед ва дар ин бозии бурдноки мо автомобилҳо $1,500 рубл аст. шитобед то дер намонед, соҳиби шоҳ ҷоиза шавед. мо
میتوانید این بازی بردناک را از سامانه سامان تج 24 تماشا کنید که صاحبی شاهکاری زمین شود.